дар ин дарс оиди кӯчондани матнҳо суҳбат хоҳем кард. ҳангоми омода намудани ҳуҷҷатҳо баъзан вақт лозим меояд ки ягон калима ва ё ҷумлаеро аз як ҷо ба ҷои дигар кӯчонем. дар чунин ҳолат аз амалиёти кӯчондани матнҳо истифода мебаранд ва ҳоло чунин ҳодисаро дар амал дида мебароем. биёед аввал ду мисраи боқимондаи шеърро дохил мекунем. аввал дарси гузаштаро ба хотир меорем ва ду калимаи охири шеърро нусхабардорӣ мекунем. акнун ин калимаҳоро аз мисраи зерин нест мекунем. ёдовар мешавам ки нест кардани матнҳо аз тарафи рости матн тавассути тугмаи Backscape ва аз тарафи чап бошад тавассути тугмаи Delete аз клавиатура иҷро карда мешавад. хуб, бармегардем ба мавзӯи ин дарс. кӯчондани матнҳо тавассути нишонаҳои вирезат ва вставид иҷро карда мешавад. барои ин мо матни заруриро ҷудо карда аввал нишонаи вирезат ва баъдан курсори мушакро дар ҷои лозима гузошта нишонаи вставидро пахш мекунем. хеле ки мебинед дар ин ҷо амалиёти кӯчондани матнҳо иҷро шуд. бори дигар ин амалиётро бо дигар ҷумла такрор мекунем. ва баръакс. хуб, агар шумо хоҳед ки барномаи Word-ро хубтар аз худ кунед, ба шумо маслиҳат медиҳам ки мустақилона ин амалиётҳоро иҷро намоед. хеле ки мегӯянд такрор модари дониш аст. хуб, саломат бошед, такрор кунед то дарси дигар.